то 15 январ, яъне 5 рӯз пеш аз интиқоли салоҳиятҳои президентӣ аз Доналд Трамп ба Ҷо Байден, иёлоти муттаҳидаи амрико ҳузури нирӯҳояш дар Афғонистонро ба таври ҷиддӣ коҳиш хоҳад дод. 17 ноябр иҷрокунандаи вазифаи вазири мудофиаи иёлоти муттаҳидаи амрико Кристофер Миллер гуфт, дар Афғонистон аз 4,5 афсару сарбоз 2,5 нафарашон мемонанд ва дар Ироқ низ 500 низомӣ берун шуда 2,5 афсару сарбоз боқӣ мемонанд. Миллер афзуд, ки ин тасмим мутобиқ ба барномаи пешакӣ тарҳрезӣ шудааст ва маънои онро надорад, ки сиёсат ва ё ҳадафҳои иёлоти муттаҳидаи амрико дар ин кишварҳо тағйир ёфтааст. ба гуфтаи иҷрокунандаи вазифаи вазири мудофиаи иёлоти муттаҳидаи амрико, Вашингтон аз президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ ва ҳукумати зери назорати ӯ пуштибонӣ мекунад ва агар дар Афғонистон ва Ироқ вазъ ногувор шуд, иёлоти муттаҳидаи амрико омодааст вокуниш нишон диҳад.